салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар канал обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментарӣ нависед. Дӯстон, дар Москва 1 градус хунук, барф. ва имрӯза навори мум як намуд сир бо сосиска пухтанро нишон медиҳам. Дар инҷо шир, 1 дона туғ, сметана, орд, сосиска ва сир. Ширро меандозим аввал, баъдан 1 дона туғ, сметана, 3 қошуқ, ҳамаашро якҷоя карда баъдан орд меандозем. дар инҷо сирро, сосискаро кубик реза кардам. бо чӯбакҳо мегузаронам акнун. 1 дона сосиска, 1 дона сир. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, дӯстон. ҳамаашро мисли ҳамин гузарондам. акнун дар болааш мерезам хамирамро. рӯған андохтам. рӯған тасб шуд. акнун инҳоро меандозам, пухта мегирам. ҳамаашро пухта гирифтам. акнун дарунашро нишон медиҳам. сираш об шуд. аҷоиб бо мазза тайёр шуд. дар инҷо влоги мо ба охир мерасад, дӯстон. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. боқӣ дар амони аллоҳ.